дар ятимхонаи рақами 2 шаҳри Душанбе наздики 50 тифли то 4 сола тарбият мегиранд. аглаби кӯдакон аз хонаводаҳои нокомил ва носолиманд. падару модари бархе аз онҳо ё маҳбус аст ё бемори равонӣ дорад ва ё барои дарозмуддат дар беморхона бистарист. айни ҳол 6 гурӯҳ фаъолият мекунад ки дар ин гурӯҳҳо аз 7 то 12 кӯдак таълиму тарбия мегиранд. айни ҳол дар хонаи кӯдакон 50 нафар кӯдак таълиму тарбия гирифта, онҳо аз ҳама ҷиҳат таъминанд. фақат ба кӯдакон меҳру муҳаббат намерасад. вақте ки шахсон ба онҳо бозичаҳо, шириниҳо, хӯрокиҳо меоранд ё либосҳо, кӯдакон хело хурсанд мешаванд. мураббиёни ин муассиса мегӯянд, кӯдаконе ки ятими кӯланд хеле зуд ба фарзандӣ хонда мешаванд. барои чунин кӯдакон оилаҳои хоҳишманд ҳатто солҳо навбат меистанд. феълан тибқи оморҳо дар тоҷикистон 300 оила барои фарзандхонӣ номнавис шудаанд. бо вуҷуде ки кормандони ятимхона мегӯянд, шароити муассиса хуб аст, вале аз кӯмаки созмонҳо ва афроди хайрхоҳ низ хушҳол мешаванд. ба гуфтаи онҳо дар ин авохир чунин кӯмакҳо аксаран аз ҷониби корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мерасад. маъмурияти ин ятимхона ахиран аз гурӯҳи фейсбукии Tajik and Uzbek Business Club Toronto кӯмак дарёфт карданд. ба ин гурӯҳ асосан шаҳрвандони Тоҷикистон ва Узбекистон шомиланд, ки дар Канада ба сар мебаранд, аммо зиндагии ҳамватанон барояшон бефарқ нест. аз номи сардухтаи хонаи кӯдакон, аз номи кормандони хонаи кӯдакон боз як бор дигар ба ҳамон шахсоне ки имрӯз кӯдакони моро хурсанд карданд миннатдорӣ баён менамоям ва дар оянда мо умедворем ки боз кӯдакони моро дастгирӣ менамоянд, омада аз онҳо хабар мегиранд ва дасти хайру саховати худро ба онҳо боз менамоянд. чунин гурӯҳҳои эҳсонкор дар шабакаҳои иҷтимоӣ зиёданд. одатан онҳо ба ҳангоми ҷашнҳо маблағ ҷамъ мекунанд. гоҳо корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ барои анҷоми амалиётҳои ҷарроҳӣ дар дохил ва хориҷи кишвар кӯмак мерасонанд. танҳо дар соли гузашта ташаббускорони фаъоли шабакаҳо дар гузаронидани беш аз 100 ҷарроҳӣ саҳм гузоштанд.